канали мо ҳами канали якай бобоҷонро тамошо мекунем, мебинем. бисёр одами хайрхоҳ, одами саховатманд, одами раҳмдил ки мо мехоҳем ки ҳами якай бобоҷон каме ҳам боша ҳами фарзанди моро кӯмак кунад. шумо худованд ҳамеша розӣ боша парвардигор. салом алайкум бародарои азиз, бародарои дастбахайр, канали Акай Бобоҷон 88. имрӯз мо дар шаҳри Кӯлоб дар як деҳаш қарор дорем ба муроҷиат кардан Акай Рухшона ки фарзандшон беморанд, намоявии гурӯҳи якум доранд. муроҷиати ҳамаи Акай Рухшона ба мардуми хайрхоҳ ба канали Акай Бобоҷон 88 шумо гап занед. салом алайкум бародарои дастбахайр. ман мехоҳам ки ҳама Рухшона духтарам Шукрона маёби гурӯҳи якум мебошад. фарзанди ман 16 сола мебошад. ман соҳиби 5 та фарзанд. мисол ман фарзанди ман роҳ гашта наметавонад, хӯрда наметавонад, гап зада наметавонад. фарзанди ман 16 сола. мехоҳам ки фарзанди ман каме ҳам бошад. фарзандои дастбахайр фарзанди манро ёрдам кунед ки ман шароити бурдани тавобат кардан надорам. худотон медонед ки раҳкироӣ қиматай, ҳамаи чи қимат шидаги. фарзандон ном мегӯянд ки шароити модари танҳо ки ҳастам, шароити ҳамеша надорам. фарзанди манро мехоҳад ки раҳ гарда, гап зана, не ки илоҷ надорам, худам шароит надорам. мехоҳам аз шумо хоҳиш мекунам ки фарзанди манро каме ҳам бошад кӯмак кунед. аз шумо миннатдор. худованд аз шумо розӣ боша. хоҷаи хизр ҳамеша шуморо нигаҳбон боша. ина бовар накунед фарзанди ман, ина бовар накунед фарзанди манро бинед. Шукронаҷон مادر کی بیادی دردی تو میسوزم در حسرتی رنگی زردی تو میسوزم من خدمتی تو نکردم ای مادر اکنون برای قدری تو میسوزم مادر پرستاری دلم ای روشنی بخشو چراغی منزلم مادر پرستاری دلم ای روشنی بخشو چراغی منزلم. бародарои азиз, канали Акай Бобоҷон ин чиқаре ки дидестен мақсад ҳами кӯдак ра гашта наметавонад, мақсад ба ёрдами модараш раҳ мегарда. амира духтуро гуфтанд ки мақсад массаж свет бигира ё ки мақсад тавобат куна, ҳами кӯдак раҳ мегарда. бародарои азиз, агар имконият дошта бошем ба ҳами модар камам боша дастгирӣ кунед. агар ки имконият надошта бошем ба ҳаққаш дуогӯ бошен. ин ҳами душанбесити ҳами модар худша мо ҳами номерои модарам мемонем ки дар ҳами душанбесити пайвастай. бародарои азиз, бетараф набошем, ба модар дастгирӣ кунем. худованд хайртона қабул кунад. худованд аз ҳамаи шумо розӣ боша. بخشو چراغی منزلم جانم مادر دوای جانم مادر آرامگهی روح و روانم مادر فردوسی تونه دولت و منبر خواهد ای کاش خدا از تو نمانم مادر مادر پرستاری دلم ای روشنی بخشو چراغی منزلم مادر پرستاری دلم ای روشنی بخشو چراغی منزلم. حب من أول حياة وهم همي اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش بيه
كتر خيرها دايما